номаҳои падар. номаи сеюм. меҳнатдӯстӣ. акнун субҳ медамад. субҳи деҳот сокит аст. дар ин вақт аз кӯҳ насими форами салқин мевазад, ки аз таровати гулу алафҳои хушбӯй ғанӣ мебошад. деҳаи мо субҳадам барвақт аллакай бедор аст. ҳар яке аз паси корҳои хона, хоҷагиву рӯзғор овора. худат медонӣ кӯ? ин замон илҳомам омад. барои ҳамин ба ту нома менависам. писарам, мехостам як чизи муҳимеро ба ту гӯям. он метавонад хушбахтӣ ва ояндаи некатро муайян кунад. ин меҳнатдӯстист. ман медонам шояд ин калима на ҳамеша ба ту писанд ояд. меҳнатдӯстӣ писанди бисёриҳо нест, хусусан ба ҷавонон. илтимос, ин суханамро ҳамчун ақидаи марди пиронсол мапиндор. ман медонам чӣ гуна амри пирон ба назарат гӯшхарош менамояд. аммо кӯшиш намо ин гуфтаҳоро на ҳамчун амре, балки чун асрори мӯйсафеди ботаҷриба қабул намо, ки ман падарат инро ба ту мегӯям.